Ассалому алейкум дӯстон. Шумо дар шабакаи Knockout.tg қарор доред ва мо имрӯз оиди Джереми Стивенс ва Лоиқ Раҷабов гап мезанем. Аз ҳамин хотир дар ягон ҷо ба ҳузур шуда лайк азер кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. Сараввал оғоз мекунем аз ҷанговари ташкилоти UFC Шон Омели. Ситораи вазни сабуктарини UFC Шон Омели ба саволи кадом ҷанговарро дар категорияи худ дидан мехост чунин ҷавоб дод: агар аз ман пурсанд ки рақиби муҳорибаи орзуҳои ту кист, ман танҳо як номро ба забон мегирам, ки ин ҳам Пётр Ян мебошад. Ин гангстери русӣ мебошад. ӯ яке аз ҷанговарони беҳтарин новобаста аз вазн мебошад. Ман фикр мекунам ки ин муҳорибаи беҳтарин мешуд. Ман ба Пётр Ян нигоҳ мекунам ва фикр мекунам ки ман ӯро зада метавонам. Ман метавонам бо Пётр Ян муҳориба кунам ва дар дивизион аллакай имконияти ҳамаро заданро дорам. Дараҷаи маҳорати ман хело боло аст ва ман метавонам дар дараҷаи баландтарин баромад кунам, гуфт Шон Омели. Хотиррасон мекунам ки айни ҳол Пётр Ян қаҳрамони муваққатии UFC дар вазни сабуктарин мебошад ва ба муҳорибаи дуюми худ бо Алҷамин Стерлинг омодагӣ дида истодааст, ки ин муҳориба рӯзи 9 апрел дар UFC 273 дар Бруклин ба нақша гирифта шудааст. Якчанд рӯз пеш ташкилоти беҳтарини ҷаҳони UFC ҷанговари худ Джереми Стивенсро хориҷ кард. Ҳамакнун имрӯз Джереми хабар дод ки бо ташкилоти PFL дар соли 2022 шартнома бастааст. Каме маълумот оиди Джереми Стивенс. Джереми Стивенс ҷанговари вазни сабуки ташкилоти UFC буд. ӯ корномаи варзишии худашро аз соли 2005 оғоз намудааст. Рекорди профессионалии ӯ 28 ғалаба ва 19 бохт мебошад. Аз 28 ғалаба ӯ 19 таашро бо тариқи нокаут ба даст овардааст. Джереми дар 5 муҳорибаи худ дар ташкилоти UFC ғалаба накарда буд ва ин сабаби хориҷ гардидани ӯ аз UFC гардид. Джереми охирон маротиба дар турнири UFC Ono ESPN 26 ки рӯзи 18 июли соли 2021 баргузор шуда буд, бар зидди Матеуш Гамро набард кард ва бо усули лат додани даст бо усули Кимура шикаст хӯрд. Ҳамакнун ӯ бо ташкилоти PFL шартнома баст. Лоиқ Раҷабов, ки чанд рӯз пеш дар ташкилоти Eagle FC баромад карда ғалабаро ба даст овард, боз бо ҷангҳо ва баромадҳои худ дар соли 2022 дар Гран-при PFL мову шуморо ҳавасманд мегардонад. Хуб дӯстон, ин буд оиди муҳорибаи эҳтимолии Лоиқ Раҷабов дар Гран-при PFL соли 2022. раҳмат ки видеоролика то охирша тамошо карден. баҳри пешравии Knockout.tg лайка фаромӯш накунен, ба шабакаи мо обуна шавен, чунки ҳамавақт хабарҳои ҷолибро мо пешкаши шумо мегардонем. То видеоролики навбатӣ, хайр. Даст пушако даст да не капатанда, душмани тоҷик удара қапатанда, ҳаракат ба пеш қати команда, ҷони мадахеш ҷонам амватанда, парчаме тоҷики боло и сарда и фахре, ма бародарам дасти парки